расман муҳориба дар вазни 57 килограмм байни варзигари тоҷик Муҳиддин Холу бо рекорди 8-3 ва варзигар аз Русия Джадал Алибеков бо рекорди 8-0 рӯзи 27 август дар Краснодар дар турнири ACA 143. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 278 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки турнир аллакай пагоҳ шаб баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Камаруддин Усман ва довталаб Леон Эдвардс хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни чемпиони пешинаи UFC Люк Рокхолд ва топови ҷангувар Пауло Коста мешавад. сеюм муҳорибаи турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмм байни чемпиони пешинаи UFC Жозе Альдо ва топови ҷангувар Мераб Двалашвили хоҳад шуд. пагоҳ мо навори пурра карда мефаҳмонем ки дар куҷо ва соати чанд шумо ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. чемпиони пешинаи UFC, яке аз бузургтарин чемпионҳои UFC Димитриус Ҷонсон боварӣ дорад ки агар Ҳабиб Нурмагомедов баромад карданро идома медод, пас ӯ шикаст мехӯрд. дар ин намуди варзиш ту агар дер боз баромад кардан гирӣ, пас имконияти туро ба нокаут рӯй кардан зиёдтар шудан мегирад. Ҳабиб бебох рафт. рекорди ӯ чанд аст? 29-0 дуруст? агар ки Ҳабиб ҷангиданро идома медод, пас ӯ мағлуб мешуд. ҳамчунин оиди Ҷон Ҷонс ин чизро гуфта мешавад. як рӯз не як рӯз Ҷонс бо ҷангуваре вомехӯрад ки ӯро шикаст медиҳад, гуфтааст Ҷонсон. хотиррасон мекунем ки Димитриус Ҷонсон дар вазни 57 килограмми UFC чемпион буд ва камарбанди худро 11 маротиба ҳимоя кардааст ва баъд ӯ дар муҳорибаи хеле наздик зидди Генри Сихудо мағлуб шуд ва камарбанди худро аз даст дод ва баъдан UFC-ро тарк кард, чунки байни ӯ ва президенти UFC Дана Вайт нофаҳмоиҳои хеле зиёд буданд. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра гуфт ки дар муҳориба бо ӯ Ислам Махачев ҳаққи хатогӣ карданро надорад. ягона коре ки ӯ карда метавонад ин маро ба замин афтондан аст, пойҳои маро бекор кардан ва ба ман фишор кардан. ин коре ҳаст ки ӯ доимо мекунад, аммо дар муҳориба бо ма ӯ ҳаққи хато карданро надорад. фарқияти ҷуҷитсуи ма аз дигарон дар он аст ки ман тамоми имкониятҳоро истифода мебарам. ҷуҷитсуи ма ба монанди дигар ҷитсерҳо нест. ман имкониятҳоро мекобам ва агар ки ӯ пайдо шавад, пас ман рақибро маҷбур мекунам ки таслим шавад. агар ки Ислам нияти маро ба замин афтонданро дошта бошад, пас ӯ бояд донад ки беҳтарин финишер дар таърихи UFC-ро ба замин афтондан мехоҳад. ба ғайр аз ин, ман ба қувваи сахти худ боварӣ дорам, ба қуввае ки ман дар дастонам дорам. ман фикр мекунам ки дар стойка ман аз ӯ дида сахттарам, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, дар ҳақиқат Чарлз Оливейра дар муҳорибаҳои охири худ нишон дод ки дар стойка ӯ хеле хатарнок шудааст ва ӯ дар ҳақиқат дар UFC оид ба ғалабаҳои фаврӣ рекорд дорад ки то ҳол ягон кас чунин рекорд надошт
барои ҳамин муҳорибаи онҳо хеле шавқовар хоҳад шуд. барои ислам муҳорибат дар стойка зидди Оливера хатарнок аст ва агар ки ислам Оливераро ба замин афтонда натонад, пас чӣ гап мешавад? ҳозир бисёриҳо ана ҳамин саволро дода истоданд ва ҷавоби ин саволро мо танҳо рӯзи муҳориба мефаҳмем. ба фикри худи шумо дӯстон, ислам Махачев Чарлз Оливераро ба замин афтонда метонад ё не? фикротонро нависед дар канал обуна шавен то бо зид хонобуду сарбаланд бошен.